пӯшидани ниқоби тиббӣ, безарар гардонидани дастон ва пойпӯшҳо, нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ ба ҳангоми намозгузорӣ аз шартҳои ҳатмии ворид шудан ба масоҷиди Тоҷикистон аз ин ба баъд аст. масъулони масҷиди Қора Миршикори ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аз чанд рӯз ба ин сӯ ба қабули намозгузорон омодагӣ мегиранд. маводи кофӣ, безараргардонӣ, ниқоб ва ҳароратсанҷ дар ин масҷидро таъмин кардаанд. аз ҷумла ки масҷиди мо ки масалан дар болош масад кушода аст, ҳатто ҳамин дина хеле барфҳорам берун кардем ки яке шояд барои намозгузорӣ танқидси нашкашад ва уҷа зикр шуда буд ки масад фосиларо риоя карда шавад. масҷидҳои мо ки албатта масҷидҳои ҷомеъ ҳастанд, риояи фосила мушкилтар аст. ба он хотир ҷобаҷогузории намозгузорро аз бигем ҳози сар карда аз ҳамин рӯз мо ҳаракат дорем ки то ки мардум танқисӣ нашавад. имомхатибон аз намозгузорон даъват мекунанд ки бар изофаи риоят кардани қоидаҳои беҳдоштӣ агар намозгузорон бо ҷои намозҳои худ ба масҷид биёянд, дар ин шароит беҳтар аст. ҳатто таъкид кардем ки ҳамун пойафзола силансиҳое ки таҳорат мекунанд ба онҳо дигар навиёнд, худшон ҳар кас пои худшон ва сарчоқҳои масалан яккаратаки барое ки бо ду кас масад истифода набаранд ва хоҳиш мекунем бо аз ҳамун касоне ки масад ба масҷид меянд таҳорат хубтар мешавад ки дар хонаҳои худ таҳорат кунанд ва ҳамун ҳадисҳои расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам аст ки касе агар дар хонааш вузӯ мекунад ва ба масҷид қадам мезанад, иншоаллоҳ ки ҳар қадами ӯ савобу аҷр дорад. намозгузорон аз боз шудани дари масҷидҳо пас аз 9 моҳ истиқбол карда мегӯянд, дар идома боз мондани масоҷид ба рафтори намозгузорон бастагӣ дорад. аввалаш барои мардум ин ҳамаш чӣ эҳтиёт кунанд, қоидаҳоро риоя кунанд. ҳамин давлат ки чӣ гӯ, ҳамин давлати вайш набурояд ки ҳамин баъд иншоаллоҳ ҳамаш нағз мешавад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ дар паёми солонааш ба ҳарду палатаи парлумон шартҳои дубора баста нашудани масоҷиди кишварро эълон кард. масҷидҳоро вай кардан штаби ҷумҳуриявӣ, лекин нами эҳтиёт кардан дар кор. масалан намозҳои ҷумъа эҳтиёт кардан дар кор. эҳтиёт ними ҳаёт. қоидаҳои ҷамъиятӣ беҳдоштиро ҳатман риоя кунанд. риоя намекунанд, ва ин масҷид кор намекунад. ин ҳушдор дар ҳоле дода мешавад ки мақомоти кишвар гуфтанд 2 ҳафтаи ахир дар Тоҷикистон сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. таҳлилгарони умури мазҳабӣ шароити риояи 100% қоидаҳои беҳдоштӣ дар бархе аз масоҷиди кишварро номумкин медонанд. ишораи онҳо ба сохти биноҳои масҷидҳост. аз ҳама муҳим ин чиз аст ки дар ҳамин масҷидҳо бояд ки вентилятсия, гардиш ҳаво бисёр дуруст бошад. ман ҳоло дар Тоҷикистон надидем ки ҳамон вентилятсия ё гардиши ҳаво дуруст бошад. дар мо нест, мутаассифона. пас аз хуруҷи ҳамагирии коронавирус дар ҷаҳон, моҳи марти соли гузашта барои 2 ҳафта дари масҷидҳо дар Тоҷикистон баста шуд. баъдан боз карданд ва аз 18 апрел тақрибан 9 моҳ масҷидҳо дар Тоҷикистон фаъолият намекунанд. ҳоло дар Тоҷикистон ҳузури 4000 масҷидҳои ҷомеъ ва панҷвақтӣ сабти ном шудааст.